ширкати фабилик барои ҳар як шахс новобаста аз ҷинс, син сол, ҷойи зист, доштану надоштани диплом 3 имконияти корӣ пешниҳод мекунад. 1. Харидор будан. ба ин нафарҳо ширкат тамоми маҳсулоташро бо арзиши 20% скидка пешниҳод мекунад. яъне шумо барои тозагии бадан, тозагии мӯй, тозагии хона аз супермаркети назди хонаатон маҳсулот харидорӣ мекардед ва ширкат ба ин нафарҳо пешниҳод мекунад, ки мағозаи назди хонаро бо фабилик иваз намоянд ва аз ҳар хариди кардашуда аз 20% то 60% скидка гиранд. яъне ширкат барои ин нафарҳо пешниҳоди эконом намудани бюджети хонаро пешниҳод менамояд. дуюм имконияти ширкат ин аст, ки шумо даромади иловагӣ дошта бошед. яъне агар шумо қобилияти тиҷорати хариду фурӯш карданро дошта бошед, ширкат ба шумо аз 26% то 70% скидка пешниҳод менамояд. сода карда гӯем, аз ҳар як фурӯши кардаатон то 70% даромади иловагӣ мегиред. сеюм имконият ба нафароне пешниҳод карда мешавад, ки мехоҳанд тиҷорати калони дунёвӣ дошта бошанд. имконияти сеюм пешниҳоди корӣ аст, ки фоида ва даромади калон дорад. яъне ман агар пешниҳоди сеюмро интихоб кунам, бояд 3 имконияти ширкатро ба ҳамагон фаҳмонам ва командаи корӣ ташкил кунам. чӣ гуна? хеле осон.